инак боз мо дар студияи барномаи Сирко ва меҳмони навбатии мо боз як дӯсти ман, имрӯз бисёр дӯстони ман омӯзам дар интервюи солинавӣ. Инак шоири ҷавон, муаллими донишгоҳ, стендапер ва яке аз ровиҳои беҳтарини шаҳри Хуҷанд, Ҳабибҷон Баҳриддинов, хуш омадед. Салом алейкум. Дӯсти азизам, чӣ хел? Саломатӣ аз худатон дуруст. Раҳматои калом. Умуман шумо Баҳриддинҷон шоири, ҳамчун шоири ҷавон ман шуморо якумин бор шинохтам. Умуман дар бораи ҳамин аввал сар кунем, гап занем, баҳс кунем. Баҳс мешада? Ман камтар мунозира, конфликт албатта бо шумо суҳбат кунам гуфтам. Якумин саволам, умуман дар хотир доред вақте ки якумин шеъри худро навистед? Умуман таърихаш чӣ хел буд? худи агар таърихи шеърнависӣ гиред, агар асар падарамон дӯстдори шеър буданд, мисал аҳли оила, хонавода, мо баъзан дар худи стендапа ман мегӯем ки мо оилаи зиёӣ, вақте ки сари дастархон мешинем, падарам мегӯем ки гиред меҳрубон шавед, мегӯяд мисол фалончи мегӯем ки гиред модараш гиред, шумо гиред, то ҳамун вақти зиёӣ давом мекунад ки вақте ва мегӯем ки пули чироқа ки метиҳад, мегӯяд ҳамун момент ӯша зиёӣ адо мешавад. Не, ин шӯхӣ буд. Аслан гиред, агар мо оилае ки бо шеър бисёртар мисалан сухан мекардем байни ҳамдигар ва камака меҳри шеърнавистан пайдо шуд. Вале якумин шеъри ман намедонам барои чӣ бачаи синфи дуюм мехондаму. Дар синфи ду акун вазну қофияю мисалан қоидаҳои шеърия намедонистам. Ба фикри ман вай шеър буд. 30 қатор буд, номи шеър Ғамам буд. Ғамам буд. 30 қатор? 30 қатор шеър. Ғамам буд. Як дафтари 12 варақа пур карда нависиги, калом калом карда акун хати вақти нав нависид, чӣ хел хатои калом ки менависид. 30 қатор номи шеър Ғамам буд. Вақте ки шеъра хонангиҳо дарёфт карданд, ҳама хонда масхара карданд ки ту ин бачаи синфи дуюм ту зеғаматай тӯянда ки ин си варақ ғамдор нести. Даврое ки мо кӯдак будем, гирди дастархон мешинем, баъд аз хӯрдани таом, масалан одатан чи оилавӣ мешинанд, чой менӯшанд, масалан баъзеҳо телевизор мебинанд. Дар давраи мо инқадар масалан тамошо ба телевизор ва барномаҳои телевизиони инқадар ҷалби калон набуд ва асосан баҳсҳои шеърӣ мешуд. Масалан падарам ягон шеърро мегирифтану мо фаҳмонда медоданд. یعنی کدام شاعر نوشته است، سال چند نوشته است، مضمونش چیست، برای چی نوشته شده است. و امروز همین شعر مثلا در ادبیات جهان یا که نسبت دیگر شاعرایی که در دیگر دولت‌ها هستند خیلی نگاه دارند. دوست مقصد اساسی پدرم همین بود که ما بیشتر با خواندن کتاب و با عموما دونستن شعرها جلب کنند. مثلا بودن سوالایی که من مثلا دادم میگفتم که دادا آخر که کتابو میخونید این یگان پول کار کرده میشد میگفتن. چون که دوره کودکی ما میخواد دوره بود که ما میتونستیم که در بازار پنجشنبه سیاحی فروشی از اون چیزی که پول میبرد یعنی وقت صرف کنید وایبه. پدرم میگفتن که خوندن کتاب اگر با تو پول نبیاردم لیکن با تو همه خیلی یک دانشی میتیاد یا که یک همه خیلی آدابی میتیاد که تو در آینده میتونی که با همین راه با خودت یعنی نون یابی. عموما اساسا والدینتون پدر و مادر کوشش خود را کردند که شما شاعر هستید بهترین. به فکر شما شاعر تولد می شود یا اینکه شاعر رفته رفته می شود آموخته درست рождается или становится? Да, бисёр саволи вайзофтид, чунки ҳастанд шоирое ки масалан мегӯянд ки худо дод. یعنی از روزی تولدش مثلا همین خیلی نوشته شده که به پیشنهاد در شاعر میشود، باید که شاعر شود. لیکن به فکر من این خیلی شدنش اینقدر درست نیست، جایز نیست، چون که وقتی که مثلا شما تربیت میشید همون محیطی که شما کلام میشید، آدمایی که به شما تاثیر میکنن در آینده با کیم شدنتون موافقت میکنن. لیکن در بابت مثلا خودی شاعر گویید اگر شاعرها چه خیلی میشوند گویید اگر مثلا هستن شاعرایی که کتاب اول کتاب میخونن یک بازی الهیده جمع میشد از روی همون بازی سن میگیرن و مثلا به شعر نویسن آغاز میکنن. اول مخشی شعر بعد رفته مثلا شعرهای خود یعنی نگاهی خود پیدا میشود. حالا شما دستان به مثلا استوی گوییم اگر تبر تیشه همون اینسترومنت هایی که استفاده میبرد دستی استان هست استو اول چی میوزد تیشه که میزنی عرقی میبری استادش یاد میتیاد بعد چوبه میپاتود میگه که حسابته یابه یگان چیز ساز این میتواند که دری خوشی سازد میتواند که دری بعد از اینکه غیش میگه سازد. شعر هم خیلی شما کلمه ها جمله ها متن های چیزای به کلاتون میگیرید
همچون اینسترومنت و وزن و مثلا قافیه و دیگر چیزهایی که سبکای شعرنده است از روی همون یک منطق قالب معین به شعر می‌سازیم. مثلا امین یک چندی گذشته مثلی شعرها و اون وقتی که دو فکر عقیده درونش ما زندگی میکنند کم کم دشوارتر میشه. مثلا اصلا شاعرها آدمایی که سخت هزلکش نی، مثلا شاعرانی که بسیار غمگینانه گام میزنن یا که آهسته گام میزنن در درون من در یک گوشه درون استنداپ کمیک زندگی میکنند، یعنی حجمیگور. در یک طرف هم شاعر وقتی که مثلا با شاعران صحبت میکنید همیشه حالت میشه که خودتون داشته نمیتونید. مثلا که دو بیت خوانید گنگر استاد وای از اپوی نمیدم گنده بیت خوندم که دیگر مثلا وای پیداش نمیکنی یا که دو بیت خوانید این بیت میگفتنتون میکنید. عموما حبیب جان برای شما بهترین شاعر به فکر شما بهترین شاعر کیست؟ بهترین شاعر اکنون اگر حاضر باهاتیم مثلا من یگان شاعر الوهیده رو اگر بهترین گویم اگر نادرست میشه چون که هر یک شاعر مثلا رویه خود دارد یا که در یگان ساحه یا که در یگان روشی شعر نویسن. مثلا شاعرایی هستن که لیریک می نویسن، شاعری هستن که فلسفه می نویسن، شاعری هستن که درباره مادر بهترین شعرها می نویسن. هر کسی رویه خود رو دارد. ولی از شاعران خدا ما گوییم اگر که مثلا کلاسیک می باشن و من بیدیل، حافظ، چی خودی مولانا، چی مثلا خودی بدرالدین هلالی که لیریک بهترین دارد و از شاعران معاصر البته استاد آذرخش که حقی استادی دارم با من بغیر از این لایق. برای شما همین شخصا بهترین شاعر حساب میشه. یعنی بغیر از این هستن شاعرانی که مثلا دو یا سه چهار شعر دارن دوم شعرشون دیگر نیست. نمیدونم که عقیده های من همه خیلی که مثلا یه شاعر هست تخصصش قصاب، تخصص شاعر قصاب. اگر مولی شعرهای شاعر رو نگاه کنید دیگر همون خاراکتری شاعر با موافقت میکنه. مثلا هست شاعری تنبل، هست شاعری چاقو. به فکری من برای چی مثلا شاعری اگر شعرشون بخونید اکثرشون خیلی میگن سری راحت نشستم تا تو بیایی. این شاعر تنبل پودیش دیگه. شاعری چاقو است. از قفایت میدوام من روز و شب. اصلا شاعری که مثلا کمبغل، اصلا شاعری که بوی. شاعری بوی چی میگن؟ در شعرشون دی برایت میدی هم منظر و زیور. شعرشون بده. شاعری کمبغل میگن برایت ماه را من تحفه سازم. مثلا میگن خودی قصاب بگیرید دیگر مثلا برای چی قصاب گیش در این شعرش درآمده خوین دیگر پوره فقط درباره وای همین کرد و گوسفند و گوگه یعنی ساختگی شعره میگه که سرم برید و به دستم داد و بگفت بیرفت تو سرش برید دادگی بیفتی وای برافتی سری بریده خود را گرفتم و گفتم سری بزید داشت گرفتم و گفتم کسی به کسی دل داد عاقبت این است. تو این جگه کسی نقص بینی اگر من عاقبتش بنمی. بهترین. یعنی عموما هر یک شاعرنده تخلصی خودش هست. تخلصی خودش هست. پسیودنیم میگن. اکثریت شاعران. اگر در آینده شاعری مشهوری جهان شوی کدام تخلص به تو نزدیکتر است؟ راستی که باید تخلص گپ زنیم اگر من حرکت کرده بودم که با خود یکم تخلص گیرم ولی در آخر به همین خیلی فکر آمدم که یعنی نام خودم حبیب هم از جهتی کوتاهیت هم از جهتی تلفظ و هم از جهتی مضمون با خود هم تخلص یافتن است بسیار مشکل چون که اگر از خودی عنوانی نام گیرید اگر مثلا هستند عزیزان خدا هست حبیب خدا و این عنوان یکی از عنوان‌های بهترین است نسبت یگان شخص و از جهتی مضمون هم مضمون بسیار چقدر دارد برای همین با قصاب پیوست کردن سالی ناجایز. حبیب بحریدین دفعه میمونه. حبیب بحریدین. یا حبیب بحریدین. نه اکثریت حرکت کردیم که فقط حبیب. ها حبیب. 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 که ما دکتر باشه سونی تگش کافته پسته میگرد. پسری کیم داداش کی. ما میدونم که تو بسیار کتاب خونده ای. تقریبا میدونی چند تا کتاب خونده؟ آخرین بار وقتی که حساب کرده بودم یعنی در فرصت شدگی بود زیاده از 1,500 بود. یعنی 1,500 کتاب عموما 1,000 کتاب بود که خونده بودم. وقتی آخر الکی مثل پیشتر وقتی بسیار صرف کرده نمیشه مثلا هر هفته بیشتر هر هفته من باید که 5-6 کتاب باید خونه تمام میکردم. در یک هفته. مثلا هر شب 6 کتاب یا 7 کتاب میستاد وقتی که آغاز میکردم هر یک صفحه باید که هر یک کتاب باید که من 20-25 تا 30 صفحه خوندم برای اون که در آخر هفته همه کتابو وای شود آخر برسه. مقصد اساسی خوندن کتاب همه میفهمم که گفتی رسو دуховное обогащение
Харчева. Умуман чхел худро ту мин как ты заставлял себя? То есть худро majbur кардам. Чхел худро даравал мешавад ки мислан хушатом намебуд ёки мислан баъзиҳо мегӯяд ки китобхонӣ гӯяд ага рози гап ман ҳамин агар се сефаша хонам хобам мебарад мегӯяд. Аксарияти кас ҳамин мегӯянд. Сони ин савол ба ҷавоб ҳамин ки илм агар зӯрӣ кунад нодонро хоб оварад мегӯяд. ҳар чиз вазинӣ кунад агар дар вақтҳои аввал ҳамин мешавад. Масалан шумо худатон маҷбур мекунед, баъзан мешавад ки дилгир мешавед, вале бо гузашти вақт ин худи як вобастагӣ пайдо мекунад. Масалан одамҳо чӣ то саҳар ба кофе нахӯранд, худашонро дигар ҳис карда наметавонанд. Одамҳои астан ки ҳар шаб мева мехӯранд. Ин китобам ба як ҳамин хел намуди яъне як вақт мешавад ки пахш намемонӣ ки ягон китоб хонӣ. То масалан китоб нахонед хобатон намебурдагӣ мешавад. Яъне ҳамин ҳолат мебинед. Астан ки масалан одаме ки телевизор мемонад хобашон бурда мемонад. Агар телевизор набошад хобашон намебарад. То ҳамон телевизор гап зада истад. Яъне ягон одате ки шумо ба мешнад. Ба фикри ман одати беҳтарин. Китобе ки ҳаст ки хонда натонисти ҳолам. Асаби он дар Тоҷикистон набуданаш ё ин ки қиммат аст. Майли ҳастанд. Ҳастанд хеле китобҳое ки масалан ба мо дастрасиаш каме душвортар ё ки ба забони мод масалан ё ки ба забони русӣ тарҷума нашуда. Масалан бисёр нависандаҳои зӯри ҳиндӣ ҳастанд. Масалан номашон агар фаромӯш накунам Рамсиндра ба фикрам мехебуданд Рамсиндра буданд ба фикрам Рамсиндра будам хел Рамсиндра чандта ваоша хондагӣ будам ки яке аз нависандаҳои беҳтарин ҳиндуҳо асосан фалсафа менависанд яъне китобҳое ки мазмуни фалсафӣ доранд. Масалан дар русҳоям бисёр хел чизҳо агар Достоевскийро ман барои чи ин савол додам агар ба ногоҳ дар ягон мухлис ё тамошобини мо агар ягон китоби киро гуфтӣ Рамсиндра агар мехоҳад китобашро дошта бошад агар марҳамат мана ҳамун китобро дошта бошад агар ба мо дар комментарий нависед мо ба Баҳриҷон шуморо рӯбарӯ мекунем ва ҳамун китобро гирифта хонад. Пага як 15 кас дискиша гиромеда яко кинош баромдагӣ. Ҳа ба ногоҳ ягон то актёри ҳинду ки иваз накунитон. Инак умуман тамошобинони азиз мумкин баъзе кас ба ҳайрат ояд ки чӣ хел Ҳабибиҷон стендапиро ва чӣ хел шоири ҷавон ҳозир дар ягон озмунони шоирон иштирок карда будед? Бале ин ҳангоме ки ман дар маҷаллаи Паёми Суғд кор мекардам ҳамчун вақтҳое буд ки муҳаррирӣ мекардем, вақтҳое буд ки масалан муҳаррири техникӣ будам ва дар ҳамон вақт дар назди Устод Зараш фаъолият мебурдем. Дар он вақт як озмуни шоирони ҷавон шуда буд ки ман шеъри худро дар Душанбе ирсол кардам ва ҳамон сол яъне соли 2016 шеъри ман дар ҳудуди Тоҷикистон яъне ҳамчун беҳтарин шеър эътироф карда шуда буд. Масъала оиди шеър. Ва агар аз худи масалан баъзеҳо мепурсанд ки шеърҳое ки шумо менависед аз куҷо дарёфт кардам мумкин ё ки чӣ дар ҳозир фақат дар саҳифаҳои масалан интернетӣ сабт карда истодем, вале ният дорем ки дар моҳи январ маҷмӯи шеърҳо не маҷмӯи шеърҳо баъдтар яъне ба нақша гирифтаги мо ва нияти асосии мо якумин романе ки ман ҳамин сол нависа тамом кардам ба чоп барорем. Беҳтарин роман нависед. Роман. Дар бораи чӣ агар камтар вай кунем агар кӯтоҳ карда гирем романи реалӣ яъне ҳаёти имрӯзаи ҷомеа дар бар мегирад. Яъне дар дохили шаҳр чӣ корҳо мешавад, ҷавонон ба чӣ машғул ҳастанд, ҳодисаҳое ки масалан ба зиндагӣ таъсир мекунад чӣ хел ҳастанд. Яъне худи китобам бо ҳамин хел ба ҳамин хел масъала яъне мақсад омадем ки номи китобро тақдир гунаҳкор аст монем. Яъне тақдир гунаҳкор аст. Аломати савол. Аломати саволаш аст. Тақдир гунаҳкор аст. Яъне хонанда баъд аз хондани китоб бояд ки ба ягон фикре биёяд ки оё тақдир гунаҳкор аст ё ки ҳамон ба ҳамон савол ҷавоб омаданаш дар худашон бояд ки ҷавоб биёяд. Фаҳмо. Ва дертар агар роман барояд агар аз рӯи ҳамон роман филм ҳам карда мумкин. Ягон порча аз шеърҳои ҳозир ман вақте ки роҳ ба баромда омада истода будам як шеъри камтар як дар бораи барномаи сирко навистам. Хонда медиям дар бораи барномаи сирко навистам як бор хонда метиҳам мана хайр дар бораи барномаи сирко. Палисос баҳри рӯб аст.
ватани сендвич куб аст. Давидани футболбоз аз пушти якта тӯб аст. дар дунё чизи қимат тилло ё ки сурб аст, лекин дар шаҳри хуҷанд сирко барномаи хуб аст. далерҷон ровии ӯ фоидаш аз ютуб аст. дар соли ҷорӣ пахш шуд, ба ҳамагон маҳбуб аст. ҳабиб пули шеъри ту дар тӯю дар суруд аст. беҳтарин ҳабибҷон ташаккур. албатта вай нависта мегирем аз телефонтон бо вай мекунем. ташаккур ба шеър. камтар дар бораи ҷӯрабоям пайваст накардед. умуман ҳамчун стендаперам баромад кардагӣ будӣ. чӣ сабаб шуд ки ҳозир баромадат камтар шуд ё баромад накарда истодаӣ? барои он ки масалан вақтҳои охир мо камтар ба сабти барномаи ҳаҷвии метро 2067 масалан вақт сарф кардем. ба ғайр аз ин мо якчанд сафарҳо доштем ба шаҳри душанбе оиди иҷро кардани якчанд проектҳо ва ҳамахел фурсат омад ки масалан камакак даст кӯтоҳӣ шуд барои масалан баромад кардан ва ба ғайр аз ин вобаста ба ин масалан буҳрони пандемия ки имрӯз омадагӣ якчанд мамониятҳои пайдо шуданд ки мо наметавонистем ки масалан баромад кунем. зеро солҳои гузашта масалан чӣ ки дар хотиратон аст мо ҳар сол якта солини консерт мемондем, вақт бисёртар буд ва ҳам шароити мувофиқ буд, яъне мо метавонистем ки зрителиро даъват кунем. жанри стендап як ҳамахел жанре аст ки яъне барои пайваста баромад карда истодан бояд ки ба ҳамон чиз вақти алоҳида зиёд сарф кунед ва площадкае бошад ки шумо масалан бевосита тез баромада тавонед. ва дар худи якчанд випуски территориумро дар випускҳои охир набудам. ин сабабаш яъне чӣ хеле ки гуфтам мо камтар ба дигар барнома банд. мана худат ки гуфтӣ сериали метро 2067 бо иштироки Абдуҳамид Шодиев буд. ту ҳамчун режиссёр ва муаллиф. да дар он ҷо мо як худи ман набудам, яъне мо як командаи масалан гирд овардем ки дар он ҷо масалан ҳам аз ҷиҳати сценарий ҳам аз ҷиҳати режиссура ҳамҷоя кор кардем ва масалан худи шумо ҳам дар он ҷо масалан медидед ки чӣ хел кор мекардем, масалан чӣ хел ва мекардем, назорат бурда будед ва умуман гирид агар давом дорад мо ҳаракат мекунем ки қисмҳои навбатиашро яъне баъд аз соли нав пахш кунем. умуман дар дастаи ки ин сериалро сабт карда истодааст киҳо буданд? дар ин ҷо буданд худи Абдуҳамид Шодиев, худи ман, Абдухалил Ҷудаев ки ҳам аз ҷиҳати сценарий навистанд, ҳам аз ҷиҳати звук навистанд ёдам карданд, ҳам худи масалан гирем Абдуҳамид яъне ҳам корҳои техника ҳам корҳои сценарий. ба ғайр аз ин Муҳаммадҷон Очилзода оператори мо яъне Суғдиён Про ки барои сабти ин чиз мо дастгирӣ карданд яъне ва ҳамҷоя ҳамин вае сохтем яъне барнома. беҳтарин. хай ба дастаи шумо муваффақият. умедворам ки ба ғайр аз ин сериал бо сериалҳои дигар ҳам ин як мактаби аввалин инҷа гирем онҷа гирем тайёр шудотон. хай сексики намихлак шуда ягон сериали ранги Игра престолов Болливуд дар оянда. хай интизори ҳамаш ният карди сар мешад. виснаш мана ҳамаш дасти худат омада. уман ҳозир дар интернет як тренд мегӯем ку тренд шудагӣ ҳам духтарако ҳам бачаҳо шеър хондасанд. шеъри худ ё шеъри ягон шоиронро мехонанд. як тренд шудагӣ. умуман се ягон агар дони агар се ҳамун шоирони ҳозира ҷавон шоирони муосирро номбар мекардӣ ки дар инстаграм бошанд. дар инстаграм шеърҳои худро сабт мекунанд ва фикри худро мегӯянд. мумкин ки ягон мухлисони мо ё тамошобинон маъқул шавад ва писанд ояд ва ба он обуна шаванд. агар масалан агар аз худи шоироне ки шеърҳои худро мехонанд ё ки дигар мехонанд дости гапан бисёртар ба шеърҳои форсӣ яъне эрониҳо бисёр гӯш мекунам. дар он ҷо саҳифаи Борон Некроҳ аст ки ҳам шеърҳои хуб менависад ва ҳам бисёр шеърҳоро зебо мехонад ки масалан просмотрҳои зиёда аз 2 миллион 3 миллион 5 миллион дорад. яъне Борон Некроҳ номи зан Борон Некроҳ аст. беҳтарин мехонад. ба ғайр аз ин Ҳилло Сиддиқӣ аст
Хилол Сиддиқи. Хилол Сиддиқи, уям бисёр хай просмотрҳояш аз 400-500 зиёд, но шеърҳои хуб дорад. Ва агар аз худи дохили ҷумҳурӣ гӯем, агар рости гап ман инқадар ҳоли дидагим не ки масалан ягон шоире ки шеърҳои худашро пайваста хонда мебарад. Ба ғайр аз ин ман метавонам ки гӯям орзуи Исоро масалан пайгирӣ кунанд. Ҳам шеърҳои хуб доранд, ҳам яъне сабтҳои хушрӯй карда мепатоянд. Ман бо як касро мегӯям Ҳабиб стендап номашон даромда шеърҳошонам стендапшонам аз ҳамон инстаграмашон дида метавонед. Ту ханда мекунед, ту гира мекунед, ту раҳматон мебиётам. Ташаккур ҳабибиҷон. Як рубрика дорем бо ту, ҳамон рубрикаро агар имконият диҳӣ, агар як бозӣ мегузорем. Тайёр? Майлаш. Инак рубрикаи нави мо стендап шоир тамошо мекунем. Инак рубрикаи нави мо стендап шоир. Ҳозир ман шеърҳоро якумин мисраша, якумин ё сараша мегӯям. Ҳаракат кун ҳозира вақт кади, ҳозира шароит кади, ҳозира замон ба мувофиқ кади дуюм мисраша давом де. Фаҳмида озмина? Тайёра? Инак то тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар вақти кредит поручители лозим аст. Барои кредит гирифтан онҳоро гум макун. Беҳтарин. Мо ягон тайёрӣ надидим, ин гапи ҳақ мебошад. Нигоҳ накунед то ки ҷои шабкои ин пайдо шудагӣ барнома в онлайн режиме сёмка шуда истодааст. Инак давом медиҳем. Гар бар сари нафси худ амири мардӣ. Шапка напӯшӣ мемурӣ дар сардӣ. Ҳаво хунук имсол. Албатта устодони азиз, устодони азизи Ҳабибҷон, ин ҳамаш ҳаҷву шӯхӣ аст ва умуман 15 сония 10 сония фикр кардоз халос бача. Ман манзарат мехоҳам ки баъзан шеърҳои масалан бузургони моро масалан мо ба тарзи дигар баён мекунем. Ин танҳо ҳаҷв аст ва аз шоироне ки рӯҳашонро худованд шод кунад. Ин шаб бо набиён. Не, албатта ин ҳамаш импровизатсия гуфтем. Инак аз Умари Хайём. Аз ҳодисаи замони зоянда матарс ва аз ҳар чӣ расад чун нест поянда матарс. Агар бачаҳо туро зананд гурез, тарафита мегифтагӣ одам хонанда матарс. Яъне падар. Дониш талабу бузургӣ омӯз. Пули зашодкар хидмат шудост рӯз аз рӯз. Ҳабибҷон метавонӣ. Чӣ ки хонанда кардем гифтам. Инак аз Лоиқ Шералӣ. Куҷо шуд мӯи мушкинат? Куҷо шуд дасти гулчинат? Куҷо шуд мӯи мушкинат? Куҷо шуд дасти гулчинат? Паригмахир ба ту рафтӣ? Куҷо шуд бинии паҳмат? Беҳтарин. Ҳабибҷон Баҳриддинов, ташаккур. Суҳбати бисёр ҳам хуб буд ва дар охир чӣ хеле ки ба ман гуфтӣ, як 3 дақиқа як стендапи Ҳабибҷон Баҳриддиновро гӯш бикунем. Мо сахт ёд кардем. Инак рубрика стендап тамошо мекунем. салом дӯстони азиз, ҳаматон бо як бори дигар сразу гапа хандаки сар мекунем. Барои чӣ? Чунки аз воқеи недавно шудагӣ мегӯм. Дирӯз якта ҳамкурсам ки ростам агар гуфтааст ки ошно ҳамин эстанда ҳамин даври студентинда бефаҳм будем. Чӯе ки ҳозир чӣ гӯм? Ҳозир мо студент неку гуфтааст. Умуман дигар ва ҳамон дӯстам ки бисёртар суҳбат мекунам, агар аз баромадҳои ман дидагӣ бошед, мананда хеле ошноӣ камакак бефаҳмам бисёртар. Суҳбат кардем гуфтааст ки динрӯз ошно якта анекдот хондам. Ҳамун анекдотанги образ ҳамун одам ганда бефаҳм аст. Чӯе бефаҳм дааст гӯм? Мегӯяд ки короче анекдота хондам, нависае ки бача золотаи рибка меқапад, золотаи рибка мегӯяд ки гӯ орзуҳота ман кунам гӯд. Короче ман ба якта жигули сурх, якта жигули сафед, якта жигули сиёҳ мегӯяд. Сета жигули пайдо мешавад. Ин маҳи худаш пеш аз оба рафтан мепурсад ки ошно якта савол киям, ту чӯе сета жигули пустӣ? Гӯяд агар ҳастеша фурӯхта якта опел мехарам гуфтааст.
فهمیدم یه انیکدوت من خوندگی گفتم تو چیزش نفردوس انیکدوت چیزش معقول نگم بچه بفهم است چیو گفتم خود آدم سه تا جیگولی میپسد می تو چی میپستی گفتم توش کی خیر نپرمیر من میگفتم که $1,000,000 یک تا ویلا یک تا جیپ میگفتم من گفتم توی هم بفهمیدم obrazangi با این چیو گفت من سراز میگفتم 100 بار دیگر زلتریب که قپم یکمش به دویمش میگفتم که ویلا سومش میگفتم که یک تا خوددوگ نخ چون که موری بالکنده گوشنه ایشکم حاضر اگر همه اعتبار داده باشیم امسال کمک زمستان خنک اومد هوا خنک این هوا همه خیلی سخت خنک شد که دیروز خونه و درام پیچکچه خنک خورد است یکم مورد پیچکه لرزید است دو تا تی نشه به نظر من میگه که اینش گرم میکند اینش گرم میکند اگر یکتاش مونده ماند اینش خنک میخورد این همون момент به خونه به خالم اومدن گفتن که خیلی خونتون خنک من خیلی پیچکه ببینید خیلی دیگریش گرم کرد گفتم خیلی شما هم میگم چون میکنید چه کنم گفتم اما پیشوسیانده چه کنم من شما این خونتون خودم گرم کنم من گفتم اوگل برید اونجا 90 گرادوس недавно ошномо ки душанбе рафтим вақте ки душанбе рафтим мо дар якта квартира зиндагӣ мекардем якта хонаша 3 кас гифтим унҷа бо дигар одамон ҳам зиндагӣ мекард вай хонава 4 кас вай хонава 5 кас чӯе мо 3 кас якта хона гифтим ман камбағал не мо просто ҳамамо камбағал умуман унҷо чӣ ҳодиса шуд якта ҳодисаи аҷоиб шуд саҳар мо хай тез авхот хӯрдем завтрак кардем пасудое бурда монам обеда биём пасудои мо ҳама шикастагӣ ҳама пасудои шикаста мондагӣ ман гуфтам ки ин кора кардагӣ бошад гуфта бина ҳамин тӯринда духтаро зиндагӣ мекарданд як 4 нафар ва ӯ ҳамин хеле қилиқаш будааст ки ким ҳамун ҷое ки ҳама зиндагӣ мекунанд пасудое нашуд шикаста мемондааст ман як феълам омаду қасд мекунам гуфтам поидам якта пасудое гуфтам нашушта биёрад мешиканам майда мекунам ҳама чизе мешуд ва пасудое мешуд чумчае мешуд вилкае мешуд ҳама чизе мешуд лекин як сар буром сковородки чугун не нашушта мондааст гифтам унту кадам короче шикаста натонистам шушта мондам и сони все равно қасд монд ку дилам ба ман гуфтам чо кунам чихе када қасдама гирам гуфтам як сар феълам ки бурондам ки ҳозир ягонзи нашуштагӣ меёбам гӯм сета духтар буромад ягонташ дастаро шуштагӣ не ҳабиб гуфтам худат дор ин статья акун боз якчанд та шуткои алоҳида мегӯям яъне ба таърихаш нест ин заметка мегӯяд номаше байхас ки томи амин одамои фастфудо мерафтагӣ то рафт суст мера умуман мактабанда ман фанни таърихе фақат ба ои 5 ки мехондам фақат ба ои 5 ки мехондам ошномо мепурсид ки ту чихе таърихи мехи зӯр медонем ки ба ои 5 ки мехонӣ мегуфт ман гуфтам не ман таърихи зӯр намедонам ман просто дар бораи маълими таърих якта таърихи зӯре медонам умуман амихе гапае ки хушрӯгӣ красота спасает мир мегӯяд хушрӯгӣ дунёе наҷот медиҳад мегӯяд лекин як чизе намефаҳмам ки чӯе мӯли вақт апушти хушрӯгӣ оилаҳо вайрон мешавад ҳамин хел гап аст ки ишқи пул ки харида намешавад лекин агар ҳамин чиз сали дигар хел мебуд ман ганда хурсанд мешудам агар ишқа пул бифурӯхта мешуд ман миллионер мешудам чунки ман замина нағз мебинам офтоба нағз мебинам ҳаёта нағз мебинам худама нағз мебинам ҳаматонро раҳмат ин буд ҳабибиҷон баҳриддинов барномаи сирко соли наватон муборак бошад беҳтарин чаро бо шавкатиш сахан накардастям ва якум шутката фаҳмидам якима шуткаоз тӯри мебиёдем мешудааст ку ҳабибиҷон мо интизори стендапи ту соли нави 2021 омада истодагӣ табрик ба ту мо мехоҳем ки ҳам ки консертҳо агар ташкил карда шаванд агар мо интизори стендапи нави ту албатта напарто албатта стендап хонда гард инак як таҳният ва табрикоти ту барои тамошобинони мо аввалан ба ҳамаи тамошобинон тани сиҳат хотири ҷамъ тамоми хушиҳои рӯзгорро хоҳам мешавам чунки тани сиҳату хотири ҷамъ ин беҳтарин чиз аст ки барои инсон дода мешавад ва соли нави омада истода ба ҳама муборак бошад дар хонатон фақат ханда бошад шодӣ бошад хурсандӣ бошад ва фақат рӯйсҳои беҳтарин насиби ҳамаи шумо гардад ва ҳамчунин ба шумо соли нав муборак ва барномаи сирко ба пеш инак дар меҳмонии барномаи сирко будан ҳабибиҷон баҳриддинов ташаккур дӯсти азизам солҳои нав нағз гузаронид раҳмат